Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Иҷада ош тайёр кардем. 2 стакан равған аст, 4 та буридаи гӯшта андохтум, бирён када мегирам. Суп сурхак ки шуд, ба 2 таи дига пиёза реза кардум, пуст кардум, реза кардум, андохтуму 2 таи дига биҳӣ. То пиёз сурх шуда на ҳози иҷа сабзима реза мекунам. 1-2 та савол шудагае ки апа да ҳамин оилатон чанд нафаре ки иқадар бисёр хӯрок тайёр мекунен? Хоҳарҷонои мо да оиламон 6 касем, 4 та кӯдак дада оча тамом. Баъд ман хӯрока тайёр мекунам, масалан обед да тайёр мекунам, обедам мехӯранд, ужинам мехӯранд. Баъд бо як саволи дига шудагӣ буд. Як аз нависта як хоҳарак ки апа иқадар питса карсуда ягарша мефурӯшен чи ҳамхали нависта? Не хоҳарҷони ман намефурӯшумша. Вай 5 та питса чия? Ҳамин як кӯдак 1 та питсаша мехӯра. Худоро шукр кӯдако калонанд, мехӯранд охи. Баъд бо савол шудагае ки Мақсудҷон чанд солае ки садик намерава. Мақсудҷон 2 солаю 3 моҳае. Ман садик да заявка кадагӣ будум. Заявления навистаӣ будум, қабул кадагиянд. Ман сентябрда бояд мемондум шаюна ки майдаҳа ки баъд айдилум намеша. Хай 3 сола шава, баъд мерава охи. Ана иҷа баъди бирён шудани пиёз ки суп сурхак шуд, баъд сабзия меандозем бо бирён мекунем. 1 кило бринҷа гирифтум, инаҳашай ҳози мешӯюм, баъд ягон 5 минут бурика тар када мемонумша. Ана иҷа сабзиям бирён шуд, баъд 3 коса об андохтум. Намак, зира. Обуш бисёри баъд набиёям. Вақте ки бринҷа меандозе, об ай бринҷ як гарак боло шава. Агар бисёри баъд биёя, ба ошмон мулоими безеб мешава. Ҳамин вақте ки дар дег оба андохтем, то зербакмон ҷӯшидана, ягон 10-15 минут инами бринҷам шуштуму тар кардум. Я 10 минут бурика тар истодак да бринҷ. Баъд обша рехтум, шуштагӣ будум, обша рехтум, ина дар дег андохтум. Баъди бринҷа андохтан, инами вақте ки сахт меҷӯша ко ҳами ошмон, баъд ҳами бринҷоя мегирам, тагурӯ мекунам боло ҳакоша, ки ҳами ягон та хомаке ки боша, ҳавай таг рава, бо хушрӯтар мепаза. Вақти бринҷа андохтанда ман гӯшту биҳия айдури зербакмон гирифтум. Инаҳа баъди обуш қоқ шудан бо обратно мемонуму, баъд кришкаша мепӯшум, газа паст мекунам, дам мепартоем. 20 минут меиста, ошмон тайёр мешавад. Ин иҷа уже тайёр шуд. Ҳози якҷоя мекунам, мекашум ошмона. Ана иҷа гӯшта кати биҳӣ майда кардум, баъд тухм ҷӯшондагӣ будум, ина ҳози тоза кардум, мондумша шаҳрибону салат кард. Ана иҷа ошмон тайёр шуд, кашидем, ужин кардем. Ана иҷада бошад торт тайёр кардем, кати печения. Барои кремуш мо да ини сливки шантипакдар курай ба 1 та сгушёное молоко, баъд ароматизатор барои крем. Инам хе сливкия мерезем, 1 гарак миксер мезанем, баъд сгушёное молокоя меандозем, ароматизатор мерезем, то ҳами кремо сахта как шудана миксера намекушем. 2 февралда тӯи мона ҳами зиндагии ману шавҳарма 16 сол шуд, 17 сол дуромадак. Баам хе торт кардам, ош кардам, ҳами оилавии шиштем хӯрдем. И торта ба хоҳиш 1 та подписчик тайёр кардем. Да комментария навистаӣ буд, ба фикрам 2 бор навистак. Апа ягон намуд торт тайёр кунем, печинкати боша. Инами барои ту хоҳарҷони ма. Ин иҷа кремон тайёр шуд. Инам хе сахтака ки хушрӯ мешава крем. Баъд ҳамо ароматизаторам хия маззаа ки хушрӯ метия, ҳам буша хушрӯ мекуна, ҳам маззаша. Баъдам хе да як коса, ним коса оба гирифтам, кофе рехтам, 2 қошуқ хайгӯем, кофе рехтам, талха как шуд. Баъд инам хе печенакоя да кофе тар мекунем, мондан мегирем. Якум қабат ушда печения мондум, 2 мушда крем, бо 3 мушда бо печения шуд. Айболош ҷе мерезем, баъд бо крем. Айболои крем бо ҳами хе печения тар карда да кофе бо мемонем.
ана иҷа тортмон тайёр шуд. Даболош корица рехтагиум. Агар ки шумо надошта бошед, метавонед какао резен. И ами наподоби торти тирамисуяю, неким и бу дигартара кайда. Байнам хел украшать кардам. Ин иҷа 3 соат да холодильник истудак тайёр шуд. Торти бамаза мешавад. Духтаро шумонам тайёр кунед, маъқул мешавад. Як арак крем зиёдӣ кадаги буду, баъд ним пачка печения мондаги буд. Печения майда кардам, бо ягар дигар чормағз ҳами донагиҳоя майда кардам, кати печения якҷоя карда, инам хали десерт тайёр кардам. Айболош анор рехтагиём. Инам хали десерти бамазаҳак шуд. Аввали видеода нишон додагиём ку ҳамин. Ба як дута комментария шудаги буд ки графинтона нишонтиян кани чихелияй 4,5 литраяй айвалд бриз гирифтагиём. Удобни ҳакай акудадури има компот нарехтам, ами кипиток рехта мондагиём. Куда осонай гирифта хурданошон. Ами рӯи столда истудагияй. ана иҷада боша ай фирмаи Atomy барои худумини хали кушон заказ каро. Баъд зубная паста. Зубная паста да дурунош 4 дона дура 500 рубл. Барои дандуна сафед кадан, намакҳои дандуна нест кардам, бениҳоят зурай. Баъд духтарони кушонуш да гап нест. Ман гирифтум ҳами хел маъқул шуда ки да пачкаш 3 дона дура. Як такати футляр шай бо 2 таи дига запас дура. Вақте ки футляр будаги тамом шуд, бо запасошо мондаи истифода бурдан мегирем. Ман мерикаи истифода мебарам. Рости гап то ҳозира мерикаи истифода мебурдум танальниша. Неким анаи кушон ай мерикаям зургуя мешава. Манда бениҳоят маъқул шуд. Насиб боша дига ай ҳамин фақати истифода мебарам. Кадомитон да Atomy кор кардан хоҳе ё ки заказ кардан хоҳе, инами номерода нависен. Иҷада боша гӯшт бирён тайёр кардем. 1 кило гӯштаим хереза кардам, андохтам. Инаҳа камакак бирён мекунемша. Баъд 1 стакан об меандозам. Бо то обуш қоқ шудана бирён шава. Обуш ки қоқ шуд, бамхе помидор, болгарский пиёз ҳамаша реза кардам, андохтам. Ман пиёзша камакак бисёртарак мекунам. Намаку зираям андохтамша. 40 минут истуда кришкаша пӯшида мондам. Газа паст кардам. 40 минут истуд, тайёр шуд. Инамхе тарелкода кашидам, ужин кардем. Якта хоҳарак навистае ки апа ҳар саҳри кофе мехӯрен зарар мекунатуна дили гӯшна. Хоҳарҷон, ман саҳаро ай хоб ки хестум, инам хали 1 стакан лимон кипитоки ширгармакда якта ломтики лимона меандозум. Дили гӯшна ҳамина мехӯрам. Ягон 1 соат 2 соат пеш ай завтрак кадан. Шавдаям ҳамин хел пеш ай хобравӣ 1 стаканам хел лимон оба мехӯрам, баъд хоб мекунам. То саҳара ҳами дар жулудка чизе ки ҳастаи ҳамаи ҳал мекуна, мешӯя тоза мекунада. ана иҷада боша ина хали пас дуо гирифтам. Набор и набор набуд, отдельно мефурӯша. Ҳами як продавецаю, наким ҳар як тарелкаша тоқа мефурӯхт. Нами ҳар як коробочкоя отдельно ма гирифтагим, хе комплект кардамша. ин хали тарелкаи дарозак мада маъқулай. Дарунуш дами суши мемонӣ, маҳӣ, салат, асорти ягончи тайёр мекунем. Беҳад хушрӯяй дари дастархон. Дута ҳами ҳар як коробкашда дутаги буд. Обши 4 коробка гирифтам, 8 дона шуд. Баъд бо як коробочка коса гирифтам 4 дона дура. Бо тарелкаи калон ҳастай, вайшам 4 таяй. Бо средний тарелка ваям 4 та. Ай ҳамаш 4 тагияю. Фақат анами тарелкаи дароз 8 та гирифтам. ҳамхе комплект кардамша. Аку ҳами пасуда ҳамаи чизо ман пешакӣ гирифтам монсудаем барои хонаҳои навмон гуфта. Худоҷон 1 дараҷа аввалуш ки насиб кунамона. Худо умри дароз тия, тану ҷони сиҳат тия. Ҳами чизе ки мегире аввал гӯя ки худованд насиб кунамона. Да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман, Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша. Да кадомитон ки ҳами видеои ма маъқулай, лайк монен, подписатся кунен, комментария нависен. Ҳаматуна дӯст медорам, подписчикои беҳтарини ма. То навори оянда.